аз мақомоти Федератсияи Русия хоҳиш кардааст эфир аниқ шида ё ин ки не ва дар паспорт печат мезанану бе ягон проблема мегзарен мерен. Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Дар мавзӯи Федератсияи Русия додани шаҳрвандӣ ва шиносномаро ба муҳоҷирон манъ мекунад. Суҳбат мекунем, бо диққат тамошо кунед. Нафарҳое ки айни ҳол мара дидестен, як хоҳиши бародарона, як охирон бор дастгирӣ насб кунем. Комментария видеоро бубинен, номери WhatsApp закрепит кардагиай, дар телефон сохранит кунен ва дар WhatsApp салом бинависонен. Барои шумо 70 дона падаркаҳои аҷоибот мондагием. Я ҳаракат кунен, имрӯз охирон рӯз шад. Мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем. Русия додани шаҳрвандӣ ва шиносномаро ба муҳоҷирон манъ мекунад. Ба кадом гурӯҳ? Федератсияи Русия метавонад додани шаҳрвандӣ ва шиносномаи русиро ба муҳоҷирони меҳнатӣ ба муҳлати 30 сол манъ намояд. Мақомдорони маҳаллӣ баъзе минтақаҳои Русия бо чунин пешниҳод ба Думаи давлатии Русия муроҷиат намуданд. Яъне ки мақомдорони маҳаллии Федератсияи Русия ба Думаи давлатӣ як пешниҳод намуда хостанд ки шаҳрвандии Федератсияи Русия то муддати 30 сол дигар ба ҳеҷ кас дода нашавад. Аз ҷумла Олег Калугин, як мансабдори сиёсати дохилии вилояти Калуга, аз мақомоти Федератсияи Русия хоҳиш кардааст ки додани шиносномаро ба муҳоҷирон ба муҳлати 25 то 30 сол манъ намоянд. Ин мансабдори маҳаллӣ мегӯяд ки кӯчидан ва маскун гаштани теъдоди зиёди бегона дар сарзамини Русия ҳам барои давлат ва ҳам барои миллати рус мушкилиҳои зиёд эҷод менамояд. Ин фикру ақидаи мансабдори Федератсияи Русия мебошад. Ва инчунин ин мансабдори Федератсияи Русия қайд карда гуфт ки барои пешгирӣ кардан бархурди тамаддунҳо ба муҳлати 25 то 30 сол додани шаҳрвандӣ ва шиносномаи Федератсияи Русия ба муҳоҷирон бояд манъ карда шавад. Калугин дар суҳбат бо журналистони рус ошкоро гуфтааст ки ба шахсони решаҳои славянӣ надошта, яъне баъз зодагони кишварҳои Осиёи Миёна додани шаҳрвандии Русияро манъ кардан лозим мебошад. яъне ки ҳар як нафаре ки решаҳо ва аҷдодҳои славянӣ надоранд, ин мансабдори Федератсияи Русия гуфт ки ба ин гуна шаҳрвандон паспорти Федератсияи Русия доданаш манъ карда шавад. Ва интизор мешавем ки Думаи давлатии Федератсияи Русия дар ин бора чӣ ҷавоб мегардонад ва чӣ фикру ақидаи худшона баён мекунанд. Оё қабул мекунанд ин пешниҳода ё ин ки не. Баъдан чизе кишид иншааллоҳ бо видео мекунем, ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонем. Акнун камтар комментарияҳои шуморо мехонем, бо диққат гӯш кунед ва ба саволҳои худтон ҷавоб гиред. Агар ягон нафари шумо бихоҳем ки бо нархи арзон ва бо тариқи таксӣ аз шаҳри Питер ба шаҳри Москва биёед, рақамҳошон дар рӯи экран мебирояд, занг бизанед, шуморо бо мошинҳои замонавӣ ва интернетдор ба таксӣ ба Москва мебиранд. Мирон нависондай: салом акаи Сорбон, мегӯянд дар Федератсияи Русия ҳозир гражданство надодестиянд. Ҳамин гап асос дорад ё ин ки не? Не, ҳозирашда ин гап асос надорад. Чхеле ки пештар шаҳрвандои хориҷӣ мерафтанд, документатсия тайёр мекарданд ва баъдан пешниҳод мекарданд, ҳозирам ҳамун хел мешавад. Як каси дигар нависондаи: салом ака, загранпаспорти российский надорам. Аз Душанбе ба Москва ҳозир рафта метавонам ё ин ки не? Дар ҳолате ки шумо двойное гражданство доред ва загранпаспорти российский надошта бошед, дар ҳолати аз Тоҷикистон ба Россия рафтан шумо метавонед биред, вале дар аэропорт ҷарима меспоред. Дар Россия бошед, вақте ки загранпаспорти российский надошта бошед, мутаассифона аз Россия берун биромада наметавонед. Як кас нависондаи: салом акаи Сорбон, эфир аниқ шида ё ин ки не? бале, мо тақрибан 3 рӯз 4 рӯз мешавад ки барои шумо хотиррасон кардастем ки дар канали Сомониён эфира мегзаронем ва касе ки мехоҳад дастгирӣ кунад дар ҳамин охирон фурсатош комментарияро бубинед, номери WhatsApp ҳастад, ҳамун WhatsApp-да салом нависонед ва мумкин насиби шумо ягон падаркаи нақс шавад. Фирдавс нависондай: ассалому алайкум ака, ответьте саволумда, бис бошид менависонам. Ман патент доштам, официалӣ накардам, патент сӯхт. Тоҷикистон омадагим 2 моҳ шид.
برام پاتنت کردن میتونم التماس اتویت یکم وقتی که پاتنت شما انولیرواد میشود شما تا مدت 1 سال حقوق ندارین یعنی اجازهتون نمیتین که حجت بسپرین و پاتنت بگیرین ماهینه نویسنده السلام علیکم مهلت حجت ها با آخر رسیده است از روسیه برآمده میتونم یا اینکه نه یعنی شما در نظر داشته باشین که حاضر به حجتین و از روسیه برآمدند و شما یگان مشکلی میشود یا اینکه نه این از تقدیر خودتون وابسته بگیم به خاطر که بسیاری وقتایی میشود که در فرودگاه از شما حجت میپرسند و در حالت پیشنهاد نکردن بعدا زپرت نویز میکنند بسیاری حالتهای باز میشود که از شما حجت نمیپرسند و در پاسپورت پیچر میزنند و به یگان پرابلم میگذارین میرین یک کس نویسنده السلام علیکم اکای سوربون دادر ما 27 август 27 ساله میشود خدمت میبرم شد این پریزوفی تیراموینا 27 ساله که شود از دعوت کنی به خدمت حربی аллакай озод мешавад. Хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, имрӯза навори хидмона ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.